Ассалому алайкум, дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, ҳама каса созен, хубен? Ирӯз 26 сентябри соли 2023 якчанд мошино қабул кардем, барои шумо тамошо кунен. Мошинои беҳтарин, беҳтарин, то 2 миллиона мошин қабул кардем, бародар азиз. Мерседес аса 2 миллион сомонӣ. Мошиное ки маъқула, дар ҳамун соҳибош занг зан, рафта харидор кунед, бачаҳо азиз. Хотири меҳнатҳои мо лайкҳоро монен, ба канал подписаться кунен, тугмачаи зангора зер карда монен. Вақте ки мо навори ҷолиб кардем, шумо хабардор мешавед, бачаҳо азиз. Хонаву замини, квартира, техника, аппарато боша, барои фурӯхтани реклама дар ҳамин ватсап мо равон шикунед. Худ мо иншоалло реклама шикунем, шумо да фурӯхта метавонем ҳаракат карда. Дар ҳамон комментария нависем, ба шумо аз кадом маркаи мошино зиёдтар лозима. Мо ҳаракат мекунем, аз рӯи комментария ҳамон мошиноро зиёдтар ба навор гирем, барои шумо пешниҳод кунем. Хулоса, моро дастгир кунед, ҳаматарафа аз души дастгир кунед. Хулоса, эълон аз ҳар мегӯяд, шумо тамошо кунед фақат, бачаҳо. Якум мошина нигоҳ кунед, бародари азиз. Lexus RX 350, солаш 2006, дар ноҳияи Данғара 130 ҳазор сомонӣ мега. Қабулш кардем, ҳамин акада срочно сум дар кор мебошад. Бензини холӣ, мотораш 3,5, коробка автоматика, ҳолаташ беҳтаринай, ҳуҷҷат солона, тонировкаш тамом шудагай, баллонош нав, ходовой 100%, 130 ҳазор сомонӣ бо муомила мекунем. Адресаш ноҳияи Данғара, тоқа Сум. Як вариант дорад барои алиш кардан, агар дар дохили шаҳри Душанбе ягон хонаҳои фасон фасон боша, мега, алиш мекунем. Мисол, худотон боз занг зада, оиди варианти алишиву оиди ҳамин нархи нави мошин бипурсем. Бо мошин дар ноҳияи Данғара, солаш 2006, рақамҳоша мондем барои муроҷиат кардан. Эълони дима нигоҳ кунем, бародари азиз. Чӣ хеле ки шумо қайд кардем, Опелоро зиёдтар навор кунем. Солаш 2004, дар Хуҷанди Бостонӣ. Салона бинед, чӣ хел хушрӯай. 49 700 сомонӣ Астрааш. Сӯзишвориш бензини холӣ, кузов хэтчбек, цвет сияҳ, чёрный. Объём мотораш 1,6, коробка передач боша, механика. Опел Астрааш ҳама тарафа. Хулоса, мошина мода маълумот додан, сахт зури бадай, аккумулятор нав, маслооша нав кардагиян, мотор нав, мегирӣ, бензина мерезен, ҳай кардан мегарден. Хулоса, ҳамин маълумот додан. Рақамҳош 3 1 2 0 3 7 1 0. Барои муроҷиат кардан занг занед худотон. Касоне ки осиёбда кор кардагиен ё ки хоҳиши коркунӣ дар осиёбу дорен, ина осиёби гандуми Хитой, солаш 2018 сол, қадар суратҳои фасон фасон, хай, қабул накардем, бародари азиз. 15 000 сомонӣ мега. Ҳамин ака гуфтанд, ки занг зананд, занг зананд. Дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, дар Кӯйбешай, бо муомила мекунем. Мисол, суратҳошро мепартем, ҳаматарафай. Дар як соат 100 килограмм гандума мезанад. Хулоса, 100% занг задем, муомила кунем. Мошини фурӯшии сеюм, бародари азиз, Астра Ҷи Опел, солаш 2010, ҳамин состояние, дар Душанбе 74 000 сомон меган. Сӯзишвориш бензин, кузов хэтчбек, краскаша бинем, бародари азиз, номеро транзит, кузов хэтчбек, мотор 1,6, коробка передач боша, механикай. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ҳама тарафа 100%: мотор, коробка, ходовой, чор баллон, кондитсионер, ях, ҳама тарафа 100%-а кардагиан. Маълумоти бештар тавассути телефон рақамҳои 3 8 2 5 45 00 занг мезанем. Боз оиди мошин маълумоти муфассала мегирем. Занг занем, аз номи канали Далер Офисиал Авто ТВ бигӯем, занг задистем, иншоалло шумода скидка мекунад ҳамин состояние. Хулоса, маълумотҳое ки мо дар равон кардан хондем, бо худтон занг занем, пурсем, бачаҳо. Як дона мошини дигарӣ, Opel Vectra C, солаш 2002, ҳамин состояние, дар экрантон дестен. Рақамҳош 500 00 09 92. Занг занед, худотон бо оиди мошин маълумот бигиред. Дар Душанбе 33 000 сомон мега, сӯзишвориш бензин. Кузов седан, мотораш ДВД, коробкаш механика, тонировка, документ, баллоно нав. Мошина ягон ҷош задагӣ, пусидагӣ, мисол, даридагиам нестай, созай. Хулоса, то ҷое ки мо ҳамхел маълумот қабул кардем, ҳолаташ хубай, дар ҳолати хуби техникӣ, фавран фурӯхта мешавад. Савдо дар назди ҳами Вектра се, ин ҳами состояние. Нигоҳ кунед, бачаҳо, ҳай моро дастгирӣ кунед. Ҳами меҳнати мо мекунем, шумо меҳнати моро қадр кунед. Агар қадр кунед, ҳамн лайкотро монед, дастгирӣ кунед. Хулоса, мошини фурӯшии навбатӣ. Ҳамон нафарое ки зефирахар ҳастен, зефира ва хоҳиш кардем, ки дар комментария мо зефира навор кунем, мо ҳам суханои шуморо дар замин назадем, бародари азиз, мондем баҳри шумо. Дар Хуҷанди бостонӣ 61 000 сомонӣ, сӯзишвориш бензин. Минивен, дар кузови минивенай, ҳам хел краска, мотор 1,8, коробка автоматика. Ҳолати мошин беҳадди бад хуб, маслаш, мисол, намехӯра, аккумулятор навай, ходовой 100%, чорта электропакет. Ин ҳамиқа мошин касе мехарад, номероша мемонем, занг занед, пурсен. Хонаву замину квартираву техника, аппаратҳо дорен, бекамди равон шинем. Дар ватсап мо ҳаракат мекунем, дар ҳамун каналҳои ютубӣ, дар Инстаграм, Тикток монем, шумода фурӯхта, кори шуморо осон кунем. Хулоса, навори моро имкон боша, лайк монед, поделиться кунем, беҳтарин кор мешавад. Мошини фурӯшии навбатӣ: Шевролет Ласети, 2008 сол, 40 000 сомонӣ, дар Душанбе, бензини газ, кузов седан, мотораш 1,6 литр, коробкаш автоматикай. Инами состояние, краска родной, баллонош ҳолати корӣ, як соли пурра документ дора. Хулоса, чор баллони нав бигӯям, хато намекунем. Салонша дидестем, бардори гиромӣ, дар кадом состоянияй. Хулоса, ҳамин рақамош: 00 51 15 3 4. Занг мезанем, боз оиди мошин маълумотша мегирем, баъд рафта харидорӣ кунем. Аввал занг занем, ки ҳамин рақамҳошон кор мекунад, намекунад. Бачаҳо, бисёре комментария қайд мекунед, ки номерошон кор намекунад. Нарем, фақат занг занем, баъд рафта харидорӣ кунем. Тойота Кемри, 2006 сол, 59 500 сомонӣ нархаш. Ин ҳамин состояние, солаш 2006, сӯзишвориш бензин, кузов седан, мотор 2,4, коробкаш автоматика. Мошин 10 моҳа ҳуҷҷат дорад, 6 моҳа тонировка, кондитсионер ях кор мекунад, монитор, мультируль. Хоб, ҳама тарафа. Хулоса, масъалаи дили ҷигари мошинам созай. Худотон занг мезанем. Боз агар кемрихари қизиқ бошен, дар рақами 38 80 60 10 занг занен, бигӯем, ки аз номи канали Далер Офисиал ё ки Авто ТВ занг задестем. Ҳаракат мекунанд, шумода дастгирӣ кунанд, кори шуморо осон кунанд. Хулоса, скидка карда шумода бифурӯшанд. Аз номи канали мо гап занем фақат. 2 миллиона Мерседес, бачаҳо, нигоҳ кунед. Мерседес қабул кардем, 2 миллион сомонай. Касе надора, остак навора бигзарона, бачаи азиз. Мерседес Бенз С класс, солаш 2023, ҳамин сол баровардагии мошина, дар Душанбе ай. Нигоҳ кунед, просто шумо кайф кунед, бачаҳо, дарунша бинед, иқа хушроӣ. 2 миллион сомон, дизел, кузов седан, мотораш 4,5 литр, коробка автоматика, ду калид дора, чип, баллонои ақиб тов мехӯра, максимальный наворотай, чизе фурата дора. Хулоса, любой чи, любой давлат мерава, ҳама тарафа. Ҳамин навор шумо да маъқул ҳаст, нест? Ҳам хеле мошинаи қимат монем ё не? Ҳамин 2 миллиона дар ҳамун комментария ҳозир қайд кунем, бачаҳо гиромӣ. Мошини фурӯшии навбатиро бинед: БМВ 5, 196 000 сомонӣ. Чунки ами бовар кунед, бародари азиз. Дар ҳамон комментария баъзеҳо хоҳиш мекунанд, ки бародар, мошинои хеле гизалаи қиматиро мон, чунки харидор хелеам ҳастайда, бародар азиз. Сушош дизел, кузов седан, мотораш ду, коробкаш автоматика, мошин просто вагонай. Пробегаш 173 000, ҳамин хел мода қайд кардам, бачаҳо. 2014 сол BMW 5. Хоб, бародаре ки мошинхар ҳастанд, рақамоша мондем барои муроҷиат кардан. Тон занг задем, бо рафта харидор ки маъқул шава. Агар BMW 5 солҳои 2014 баҳри шумо, успеть кунем, бигирен. Ин ҳами состояние беҳад фасони хушро маъқул шид. Мошини фурӯшии навбатӣ, бародари азиз, Audi A4, солаш 1996, 25 000 сомонӣ, уқа қиматам нестай. Сушош бензини газ, кузов седан, мокрый асфалт. Хоб, краскаш, мотор 1.6, коробка механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, фурӯхта мешавад. Ауди дар ҳамун шаҳр гаштага, бачаи азиз, беморхонаи Истиқлолда қарор дорад. Айни ҳол дар Душанбе, дар ҳамун территорияи беморхонаи Истиқлол. Савдо дар назди мошин, беҳуда занг назанед, нархи охирша 10 000 доллар, арзон намешавад дигар. Ина, бача, бигир мошина дар Душанбе. Хулоса, Ауди чорхаро успеть кунед, мошина бигирен, моро хулоса дастгирӣ кунед. 50-60% мемонем, бачаҳо. Кас мемонад, подписаться кунед, не, бача, подписаться. ВАЗ Приора, бародари азиз, солаш 2009, дар Ёвон бо нархи 36 000 сомонӣ. Шуш бензини холӣ, кузов хэтчбек, мотор 1.6, коробка механика. Маълумоташро мехоҳем, бачаҳо. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, краска родной, яксола ҳуҷҷат, срочно бо савдо мешавад бо нархи 36 000 сомонӣ, муомила ҳам дорад. Мошин ҳамин состояние худотон дидесем, бачаҳо. Бовар мекунам, ҳамин наворои мо шумо писанда, моро дастгирӣ мекунед, чунки дар ҳамон комментария бисёр бачаҳо хоҳиш мекунанд, ки мошинои арзон, мошинои қимат, любой хелша монем, тамошо мекунем. Дар рӯи экранатон мошин навай, бачаҳо, бидуроен, лайк монем, подписаться кунед. Боқӣ дар амони Худо, то наворои баъдина.